бо нақл аз намояндагии шабакаи WhatsApp. Ма дар Россия будам. Дар 18-солагӣ дур омадам, граница перескат кардам. моҷиро бояд тамошо кунам. Чиро охи тамошо кунем? Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Бо диққат тамошо кунем, ҳатман лайк бигзоред. нафарҳоеда ки дар Москва стоматологи тоҷик дар кор боша, агар рақамҳои мобилиш мебирояд занг бизанем. духтури дандон бо таҷрибаи хуб кори хизмати шуморо буд мекунад. худо хоҳад. мавзӯи асосии имрӯзаи мо WhatsApp дар Федератсияи Русия шаҳрвандонро аз ҳаққи гуфтугӯи хусусӣ маҳрум мекунад. ҳукумати Федератсияи Русия тасмим гирифт бо маҳдуд кардани дастрасӣ ба паёмрасонии WhatsApp талош кард. беш аз 100 миллион одам аз ҳаққи гуфтугӯи шахсӣ ва амн дар остонаи ҷашнҳо дар Федератсияи Русия маҳрум намоянд, хабар доданд, бо нақл аз намояндагии шабакаи WhatsApp. яъне ки гуфта мешавад, аз рӯзи 22 декабр Кумитаи назоратии Русия тасдиқ кард, ки ба кунд кардани кори WhatsApp идома медиҳад ва мумкин аст онро банданд. яъне ки дар Федератсияи Русия аз рӯзи 22 декабр аллакай таҳти амал қарор додагиянд ҳамин чиза барои суст кардани кору фаъолияти паёмрасонии WhatsApp. нафарҳое ки дар Федератсияи Русия ҳастанд мумкин ин чизоро ба назар гирифта бошанд, ки баъзе аз рӯзҳое буд ки WhatsApp кору фаъолияташ суст шид ё ки аз кор монд ва ҳукумати Федератсияи Русия қайд карда гуфт, ки ин тасмима боз ҳам идома метиҳад то паёмрасонии WhatsApp дар Федератсияи Русия оҳиста оҳиста маҳдуд карда шавад барои нафарҳое ки ҳамин чиза истифода мебаранд. ва Федератсияи Русия ира барои бехатарии мардум ҳамин гуна тасмим гирифтагӣ астад. ин буд як информатсияи нав мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. комментарияҳоро хонда ба саволотон ҷавоб мегардонем. каседа ки границаи Қазоқистон гузаштан дар кор боша, рақамашон мебирояд, зангшон бизанем. ширкати Боваринокай ва барои соли нав боз ҳам арзонтар кардагии нархи роҳгироро ҳатман муроҷиат кунем. Дед Стар нависонда. салому алайкум ака. ма дар Россия будам. дар 18-солагӣ дур омадам, граница перескат кардам. баъд барои патент рӯз успед накардам. 10,000 штраф биспор гуфтанд. споридам. баъд дар реестр гуфтанд ма Тоҷикистон омадам. як моҳ нагузашта кушодам. ма ҳозир Россия бирам, ягон проблема намешавад. агар ки кушода шуда бошад, проблемаи яна ҳамин реестр ва нома дар айни ҳол набошад дар чорни списка, барои аз нав ба Русия сафар кардан ҳамин чиз метавонад проблема бошад, вақте ки ном дар чорни список бошад. агар Дилшод Пиров нависонда. салому алайкум акаи Сорбон. агар патентмон тамом нашида бошад, мо ба Россия бирем, бо патент кардан метонем. вақте ки аз Россия баромадем шумо, патентон 100%, регистратсиятон 100%, аз ягон чи қарздор будагӣ ки набошен, абрад нарафтем, боз метонем документ бикунем. Одинаев нависонда. ту фақат ҳамин як гап дорӣ, мехоҳем ки депортен ё фаҳмем ки депортен. номерои WhatsApp мебояд. моҷиро бояд тамошо кунам. чиро охи тамошо кунем? гапҳои туро чӣ мегӣ? ай мумкин ҳақли хубе надорӣ ки ҳамин гапҳоро бифаҳмӣ, ки гап сари чӣ масъала рафтаист. як нафари дигар нависондаe ки салому алайкум. баъди соли нав ба Россия рафтан бо даъватнома аз тарафи корхона мешавад. ин гап асос дорад. бо тариқи пригласительни даъват кардани шаҳрвандони хориҷӣ ба кор бугӯй ҳамаро дар назар дошта бошӣ? Не, ҳозира шуда дар ин бора ягон информатсия нест. як нафари дигар нависондаe ки салому алайкум. 27 сола шаби хизмат мебарам дар Тоҷикистон. вақте ки шумо 27 дам медароин аллакай, аз даъват ба хизмат озод мешавем. як нафари дигар нависондаe ки салому алайкум акаи Сорбон. даъваткунӣ ба хизмат кай сар мешавад? призофи баҳорӣ аз моҳи апрел сар мешавад. Али нависондаe. салом Сорбон. ма 22 сентябр омадам. патент доштам. то 14 декабр споридам. бо метонам равам продлитш кунам ё ки ай сар меспорам патент пешакӣ раҳмат. вақте ки аз Россия баромадем шумо ва патентона предоплата карда бошен, пеш аз анамо предоплатаи кардагитон боз вориди Россия кишиден, ҳамон патент ба кор мебиёд. вақте ки предоплата накарда бошен, вақти ай нав ба Россия даромадан, патентро боз аз сари нав мекунем. ғиёсов нависонда. салому алайкум. ман худум будам дар аэропорт. РФ Жуковский. ганда ғам додистанд. мара хидмати сутка маҳкам карданд. қати 100 нафар тоҷикоро якум бор
рафтагиҳоро. ин ҳолат то ҳозира ҳаст, яъне ки аз рейс гардондану дар рейс манъ кардан бо ягон сабабҳое мешавад. Мисол ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошен. Проверкае ки буд ҳозир ҳамон хел ҳаст. баъзан ҳолатҳо мумкин ҳамин проверка дар аэропорт сустар бошад, лекин боз баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки ҷиддӣ назорат мекунанд вақти ворид шидани шаҳрвандои хориҷӣ ба Русия. Шер Сабр нависонда: салому алайкум ака. Сози тинҷӣ. Ман Россия омадам, обратно рафтам. Гардондам. 1 сол айбайн гузашт. Депортация нест, выездам ҳуяй. Барои чӣ мара гардондам? Бобран мегардонда бошам. Илтимос ягон маълумот медонем. ҳозир анамо саволи бародара чӣ кале ки мо хондем, одамои якум бор мерафтагирам қайд кард ки гардондан аз рейс манъшон кардан. ин хеле бародари азиз ки ягон причинарам ки набоша ворид шидан ба Федератсияи Русия вобаста аз тақдиртон мебинем. бигем хато намекунем. Як нафари дигар нависондае ки гапот ҳақиқате. Москвадам будум. Мегуфти ба гапои шумо кор мекардем. Рост. ҳозирам мегӯй гапот рост бародар. ҳар чизере ки мо гап мезанем мақсад аз пеши худмон гап намезанем. одамои то'g'ri ва одамои баақл моро то'g'ri мефаҳманд. Як нафари дигар нависондае: салому алайкум. Депорт ҳуй кардан мешавад? Ман доим дар видеоҳо мегӯм ки барои анами депорта кушодан агар ягон кас ба шумо ваъда бидиҳад ё ягон кас пешниҳод кунад ки бо тариқи маблағ мо кушода мекунем, ин чиз дурӯғе асос надорад ва депорта кушода кардан ин ягон роҳ надорад то ҳамон ҳолате ки агар муҳлаташ буд нашавад. Ва як роҳе ҳасте ки агар мисол беасос мешавад шуморо запрет кунанд бо тариқи ягон ашибка. ҳамин ҳолатҳода агар шумо доказат карда битонед, факт далел дошта бошед ки бе ягон основания шуморо запрет навоез кардагиянд, ҳаминҷа ҳолат ҳаст ки кушода карда бошавад. Тамом. Зинда ва сарбаланд бошед. барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.